дар шаҳри Амони Урдун ин рӯзҳо чемпионати Осиё оид ба гӯштин ҷараён дорад. Дар навъи гӯштини юнони румӣ миёни наврасони то 15-сола мунтахаби гӯштини Тоҷикистон ба гирифтани 2 медали тилло ва 2 биринҷӣ мушарраф гардид. Дамир Отаев дар вазни 44 килограмм дар финал Муҳаммадҳусейн Ғуломҳасан аз Эронро шикаст дода соҳиби медали тилло шуд. Алишер Рӯзимадов дар вазни 75 килограмм дар рақобати ниҳоӣ Ризо Ордаванд Каримӣ аз Эронро бо ҳисоби 7-0 мағлуб сохта барандаи медали тиллои чемпионати Осиё шуд. Дар ҳисоби умумии dastavӣ нишонҳои биринҷиро Амирҷон Обидов дар вазни 52 килограмм ва Шоҳиҷаҳон Бобоев дар вазни 57 кило соҳиб гардиданд. Дар ҳисоби умумии dastavӣ мунтахаби Тоҷикистон бо дарёфти 114 имтиёз зинаи шашумро касб намуд.